салом алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали Мошин ТЖ. чиқадре ки мебинед номи каналро иваз кардем. аз ин пас каналро худи ман пеш мебарам. ба шумо мошинҳои арзон, қимат, чӣ гуна ки шумо хоҳедро ба видео гирифта ба шумо нишон медиҳем. пас шумо низ канали моро дастгирӣ намоед, видеоҳоро поделитсия кунед ва лайк монед. видеоро то охир тамошо кунед, чун ки дар охири видео як-ду суханҳои муҳими дигар низ дорам. Lada 915 соли баҳори 6 2005. мотор инжектор, коробкаш механик. нархаш 19000 сомон бо савдо мешавад. номеро дар рӯи экран. Lada 99 соли баҳори 6 2004. мотор инжектор, коробка механик. нархаш 13000 сомон бо савдо мешавад. рақамот дар рӯи экран. Lada 2107 соли баҳори 6 2004. мотор инжектор, коробкаш механик. нархаш 12000 сомон. номери телефон дар болои экран.
Astra-G соли барои 6998. Ампёли мотор 1.6, газ ва бензин, коробкааш механик. Нархаш 27 000 сомон. Рақамҳо дар болои экран. Opel Duty соли баришаш 2001. Мотор инжектор. Объёми мотор 1.6. Коробкааш механик. Нархаш 38 000 сомон. Кондиционер дорад 100% кор мекунад. Номерош дар болои видео. УАЗ 2115 соли баришаш 2003. Мотор бензин ва газ. Коробкааш механик. Нархаш 12 000 сомон бо савдо мешавад. Рақамҳо дар болои экран. Nexi соли баришаш 2001. Мотораш бензин ва газ. Коробкааш механик. Документҳои яксола дорад.
4 баллонаш нав, нархаш 13000 сомон. Рақамҳои телефон дар болои экран. ин буд видеои имрӯзаем. Агар шумо мехоҳед ки мошини дилхоҳи худро мо ба навор гирем, пас дар комментарий номи мошинро нависед ва комментарий ҳар касе ки лайки бисёр гирифт, мо ҳамон мошинҳоро ба навор мегирем. барои лайки бисёрро ҷамъ кардан дар комментарии худ видеоро ба дӯстонатон равон кунед, яъне поделитсия кунед, то онҳо дар комментариҳои шумо лайк монанд. ва шахсоне ки мехоҳанд мошинҳои худро дар фурӯш бо рақамҳои дар болои экран буда дар тамос бароянд, мо ҳатман мошинҳои шуморо реклама мекунем.